бӯзи байни Барселона ва Атлетико Мадрид як нуқтаи муҳим барои ҳар ду даста буд. Ғалабаи деринтизори Атлетико дар сафар ба як силсилаи нокумии тӯлонӣ хотима дод ва иродаи қавӣ ва маҳорати стратегии шогирдони Диего Симеонеро нишон дод. Бо вуҷуди ин, ба назар мерасад, ки ин ғалаба бештар натиҷаи хатогиҳои каталониҳо буд, на бозии хуби Атлетико. Аз аввал Барселона ташаббусро ба даст гирифт, лаҳзаҳои зиёдеро эҷод кард ва дар маркази майдон ҳукмфармоӣ мекард. Лаҳзаҳои голиро онҳо амалӣ карда натавонистанд, ки ба сатҳи интизорӣ ҷавобгӯ бошад. Бозингарони калидӣ фурсатҳоро пайҳам аз даст медоданд. Дарвозабони Атлетико Ян Облак девори ҳақиқӣ буд ва то охирин дақиқаҳо интригаро нигоҳ дошт. Хатои Касадо, ки ба голи Де Паул овард, эпизоди калидӣ буд. Ҳарчанд Барселона имконият дошт вазъиятро ислоҳ кунад, ҳамлаи онҳо натавонист дифои Атлетикоро рахна намояд. зидди ҳамлаҳои меҳмонон дар дақиқаҳои охир бозиро ба анҷом расонид ва каталониҳоро дар ҳолати ноумедӣ гузошт. Ин бозӣ нишон дод, ки дар футбол на танҳо сифати бозӣ, балки қобилияти нигоҳ доштани диққат ва истифодаи фурсатҳо аҳамияти калон дорад. Барселонаро лозим аст, ки аз ин мағлубият дарс бигирад, дар ҳоле ки Атлетико метавонад ин муваффақиятро ҳамчун ангезаи нави мубориза дар мавсим истифода кунад. ёдовар мешавем, ки шоми имрӯз дастаи дигари болоҷои ҷадвали Ла Лига Реал Мадрид низ бозии худро доир мекунад ва дар хонаи худ Севильяро қабул мекунад. Ин бозӣ барои шогирдони Анчелоти душвор мегузарад ва нақши муҳим барои нигоҳ доштани мавқеъ дар болоҷои ҷадвал мебозад. Шумо метавонед фаворити худро аз ин бозӣ бо 1x интихоб намоед ва фоидаи пулӣ низ ба даст оред. Онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. Ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад, то 8000 сомонӣ бонус дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood пешниҳод мешавад. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. имрӯз падари ман зудрӯз дорад. 2 сол аст, ки ӯ бо мо нест ва ман медонистам, ки бояд тӯҳфае ба ӯ омода мекардам ва ин тӯҳфа бо шарофати Бозингарон ва онҳое, ки дастаро барои бозӣ омода карданд, хело хуб шуд. ман аз даста хело шудам. қувваи ҳайат дар мубориза зоҳир мешавад. вақте ки яке аз майдон меравад ва дигаре ҷои ӯро мегирад. мо Гризманро барвақт иваз кардем. ин қарор барои ман душвор буд, аммо ман медонистам, ки Серлот метавонад ба ҳамла давида тӯбро нигоҳ дорад ва аз партофтҳо истифода барад. ман аз ӯ хело шудам. ӯ ҳама чизеро, ки аз форвард талаб карда мешавад, иҷро намуд. шикасти хело вазнин ростқавл будан лозим аст. мо лаҳзаҳое доштем, ки бозиро метавонист ба фоидаи мо анҷом диҳад, аммо агар истифода набарем, мисли ин бозӣ мешавад. онҳо моро дар ҳамлаи муқобил дастгир карданд. мо ба ин чиз омода набудем. мо кӯшиш мекардем, ки сахт бозӣ кунем. дар майдон меҳнат мекардем. бисёр лаҳзаҳои 100% буданд. Роберт, Рафиня ва ман ҳам. агар гол назанӣ, зиндагиро барои худ мушкилтар мекунӣ. дар Атлетико ман бори аввал дар сафар муқобили Барселона ғолиб омадам. мо нияти ин корро кардем. бозии вазнин, аммо мо соҳиби 3 хол шудем. мо бояд ҳамин тавр идома диҳем. муддати дароз азоб кашидем. хело бад оғоз кардем. тарси нофаҳмо буд. мо муқоимат кардем, мубориза бурдем, зеро медонистем, ки лаҳзаҳои голзанӣ пайдо мешаванд. бозии дар дақиқаҳои охир куллан дигар буд. мо лаҳзаҳои зиёдеро офаридем, аммо гол зада натавонистем. ман фикр мекунам, ки мо яке аз беҳтарин бозиҳои мавсимро нишон додем, аммо ягон хол ба даст наовардем. мо метавонем фахр кунем, ки аз дастамон меомадаро кардем, аммо дар ниҳоят рақиб қавитар буд. ин сабаби асосии мағлубият шуд. дӯстон, сабаби асосии мағлубияти Барселонаро шумо дар чӣ мебинед? ҳатман дар комментария фикри худро баён карда, наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр.